Салом тамошобинои азиз, ҳозир мо магазини Светофор омадем. Ана гуфтем камтар барои хона харид кунем. ҳаво беҳад хунук берун, ҳамин ҳар ду рӯз бовар кунед магазин мерем. Барои ҳамин гуфтем як бора Светофор биёму бисёртар харид карда барем. Ана инҷа антижир гирифтем ба фикрама. Инҷа шавҳарам кати додарам секс омадем. ина свечаҳо ҳозир мехарам. ҷои мо ба Светофор набуд. Ба қарибӣ анамин магазин кушода шуд. Беҳад арзон чизош, бисёр нағз. ҳама чӣ ёфт мешавад. билизна, таблетки шудааст. Манин билизнаам гирифтам барко. Бисёр дар кор мешавад барои ҳамин пастелои сафеда шуштам бар. Свеч, фалгаям бисёр дар кор мешавад. Худомоба. Тап ҳама чия мехарем мерем. ҳар ду рӯз ба як кас дар ин магазин сарсон. ана тамошобинои азиз, мо харид карда омадем. ана ҳамин қадар чиз харидем. ҳоли рости гап навъадар дар омадем. ҳоли чизоя чӣ мекунем? анакнун мегирем ва ҳамеша ҷобаҷо мекунем. хеле харид кардем магазини Светофор. барои бисёртар ҳамин хӯрока харидем. онҷа биромадем, магнит даромадем. Магнит бо хел ҳамин хел магазин ки даромадӣ, албатта як чӣ гирифта мебуроӣ, илоҷ не, хусусан анамин мо занакҳо магазин дароем ҳичи намегирам гуфта як пакет ду пакет харид карда мебуроем. ана баъд магнит бо мондагӣ гӯем боқӣ монда чизҳое харидем. як 100 дона тухм гирифтем. ҳам хеле хулоса бисёртарам бисёр гирифтем ки магазин наравем. бисёр ба малол гӯем ҳамин рӯзиями хунуки ба мо бод душвортар аз сабаби ҳамин магазина мо камтар дуртар аз мо. барои ҳамин гуфтем мехезему чӣ мерем, магазини Светофор мерем. вай магазин аз ҳамин ҷое ки мо зиндагӣ мекунем 40 километр дур. ана хайр раҳоям хеле вазнин буд. ях барф. хайр рафтем харид кардем омадем. ана хай хӯрокаҳоша гирифтам. ана сабзавоту дигар чизо ҳамеша шкаф ба ҷо кардам. чизҳое ки холодильник ба мондан дар кор вайҳоя гирифтам хушрӯ карда холодильник ба мондам. ана баъд инҷа як дуна
чӣ гирифтам, скатер гирифтам барои стол, рӯи столамо ба беҳад маъқул шуд. аҷоиб гулакҳои хушро дорад. ҳолӣ бо рӯи столба ки партофтам, шумо ба ҳатман нишон медиҳам. баъд инҷа як дона сковородка гирифтам. ҳамин сковородкаи бисёртар сковородкамо хел чӣ гӯям, хеле чуқурак не, хел паҳмаки чӣ бо ин хелаш гирифтам ки ба ҳазур ягон чӣ гӯем, чӣ тайёр кунем, агар ягон туршид кунӣ ё чӣ кунӣ, чуқурак ба ҳазур чӣ мешавад, намерезад, ба ҳазур мепазем. хулоса ана инҷа дута салат мисл гирифтам. бисёр хеле маъқул шуд манба. рости гап хушрояк барои салат гирифтан беҳад нағз. 2 дона гирифтам. баъд 1 дона венчик гирифтам. дута венчик дорам хонаба. якташ бисёр мегӯем беҳад калони вазнин, якти дигар бошад майдача. барои ҳамин баъд ин хел гирифтам, бо на калону на майда, хел сабукак, хел кор кардан нағз. баъд инҷа 2 намуд контейнер гирифтам. 4 дорад, 4 дона, хел дарун ба дарун. бисёр ҳамин барои холодильник ва чиз мондан ба бисёр нағз. бисёр ман чӣ мекунам, стреч мекардам. ҳамин салат ё ягон чӣ монам, стреч мекардам. баъд контейнер гирифтам. ана ин 4 дона дорад дарунаш. инашам хел бо инаш нағзтар, бақувваттар. инашам ҳамин хел дарунаш 4 дона дарун ба дарун контейнеро. хел бисёр чизи нағз барои ҳамин салат мегирӣ ё ин ки ягон чӣ рӯш яла намемони холодильник, ба контейнер ба гирифта мемонӣ. хел тоза хушрӯ меистад. инҷа баъд якта духовка гирифтам. духовкаи майда гирифтам барои ҳамин кухнимо, ҳамин асабаби майдатар буданаш. хел кухни чӣ гирифтам, духовкаи майдача. ҳозир мекушом, шумо ба нишон медиҳам. ҳозир мекушоем. ин духовкаи мо тамошобини азиз, листашам хел форманда маҳсул шуд. хел калони бад не, нағзакак. баъд листашам хел чуқураки нағзакак. дута лист дорад. ин листи 4 кунҷеш. наминашам нағзакак. иқадар калонашам ман ба маъқул не, наминаш мешад. бисёрам не, барои оили мо мешад. ҳамин кифоя. ҳамин духовка, листаш барои ҳамин кекс пухтану чӣ пухтан беҳад нағз. вале акнун ман хеле шумо ба нишон додам. бо шавҳарам ҳоле почаҳош даруни ҳамон лист помондагӣ. баъд почаҳошо мечаспонану баъд кухниба мемонем духовкая. ҳамин хел гӯем калонешу чиаш
ранги ҳамон печкаҳои одили худамон. бисёр нағз анамин гӯем хоҳем хона ба мемонем, куҷое ба ки хоҳем гирифта мемонем. Якте дигар дорем духовка, болош гӯем плита, тагаш духовка. Вай ам хеле вазнин, ами якҷоба меистад. Ана ин бошад, куҷое хоҳем гӯем мемонему истифода мебарем, ягон чӣ мепазем. барои ҳаминаш анамин духовкаи майда нағз. инҷа бошад тамошобини азиз, ман оха пухта истодам. Анамон устухонои моҳӣ, баъд гӯем ҳамон пару болоша ман қайчида мегирам вақте ки моҳия бирён мекунам. баъд анамон каллаи моҳӣ гӯем ҳамон устухонашу ҳамон болакоша меандозаму хеле кастрюл ба меҷӯшонам. ним соат меҷӯшад. баъд гашта ҳамин чизое ки ман андохтагӣ будам, баъди хеле пухтанаш, баъди ним соат анамин устухонои моҳия гашта мегирам аз даруни дег ё ин ки кастрюл. баъде ки гирифтам, баъд пиёз, сабзи, болгарский, помидор, анамин гӯем сабзавотоя реза карда меандозам. баъде ки ҳамин сабзиш пухт, баъд картошка меандозам. баъди картошка, баъд моҳи филе реза карда майда меандозам дарунаш. баъд мурч қати лавровый лист меандозам, намак, тамом. дигар ягон намуди приправа намеандозам барои охир. ман ҳама хел тайёр мекунам. бисёр бамаза мешавад. бо агар дарунаш ба ҳозир ман ҳамин перец меандозам, дудуна помидор, агар имконият бошад помидору болгарский бисёр бошад, дарунаш ба бисёртар реза кунӣ, бо ҳамин қадар охаи бамаза мешавад. ман бисёртар ҳамин тобистон ба ки ҳамин помидору болгарский деҳқонӣ бисёр меандозам. ана хеле тамошобини азиз, ҳозир ҳама маҳсулоту пухт, танҳо ҳозир охирон ман моҳӣ андохтам. филе хеле реза карда андохтам. вай дараб тайёр мешавад, дараб мепазад. баъде ки филеш пухт, охаи мо тайёр мешавад. ин буд имрӯза влоги ман. тамошобини азизам, ҳама вақт дастгирӣ кунед, дастгирия фаромӯш накунед. лайк монетон, фикру ақидаҳотона нависетон. хайр дӯстои азизам.